ҳамдиёрони азиз, салому алайкум. Имрӯз 2 декабри соли 2023 қарор дорам дар шаҳри Истанбули, Туркия, ва ман ба шумо пешниҳод мекунам ниҳолҳои ана ҳамин нокро. Ин ноке ки мебинед, ин нок номаш DVG. Ин ноки DVG, нок чунон сахт аст ки бинед ноки DVG-ро калон ва ин як хосияте дорад ки бисёр меистад. Ин мулоим намешад. Инро бинед сахт агар дар замин ҳам занед агар намешиканад. Ин то баҳоро меистад. ана ҳамин размераш размери бозоргир. Дидед? Ана ҳамин размери дасти ман размери бозоргир. Ҳозир мо нархашро дидем. Нархаш қариби $2. Дар Туркия қариби $2. Дар Туркия қариби 20 сомонӣ. Дар мо ҳам нокомо ҳозир 20-25 сомонӣ ку агар шумо аз ин парвариш кунед бениҳоят нағз мешавад дар фикри ман. Ва ман ниҳоли инро мебиёрам. Ниҳоли ҳамин ноки DVG-ро агар шумо бо хоҳӣ калон кардани бошад, ман ба шумо бо нархи 45 сомонӣ ин нокро мебиёрам. Ниҳолашро дар шумо 2 шабона рӯз 3 шабона рӯз муҳлат доред ки аз ман дархост кунед ва ман ба шумо биёрам. Дар паноҳи Худо бошед.